алейкум бардаро подписчикои ютуб канали топ мошино ма касасозен хубен зинда сарбаланд бошем бардаро мисли вақта мо дар хизмати шумоем қарор дорем мошинбозори шаҳри душанбе дар иру савдо гарени бад зур шид ягон мошини арзон намон гуфти гапо ҳамара руфтан бурдан ки мо шидат кардем ина бегаҳ шид бегаҳро то бегаҳ шидат кардем ки мақсад нархи наво камтар арзонтар шад пешкаш шумо кине ки мошини арзон старатса кардем мошине ки саҳар қимат гуфтесам оро гуфти гапо гарид кардем нархи дастас монем бардаро як чира мегум хафа нашем баъзет ҳамин вақте ки ма мошина савдо карда наметонем дымдыми мо нагардем мақсади асоси ма бояд бирам мошина арзон ранги ма чӣ хели савдо мекунем биёен шумо бемарам савдо кунем хеле харидор кунем вақте ки ма мошина арзон мехарам пешкаш мегум шумо кунам меоям нул мезана харидорӣ мекунам мерам дига о чизи сиёмка кардагирам дига чӣ бефоида партов ба ҳамин хотир бачаҳо шуст ришем биқапен нолаи дани хитонда соҳибшен бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старбозии бурнок рафисе обши чипташ тай 900 дона дигаш мода 800 дона дигаш мода ҳама каса салом менасем паса 56 сета 20 салом рӯки чекта парто тиш тирокчи бозимо моша ҳаматонда омад зинда сарбаланд бошен рафтен давори мошинбозора тамошо мекунем бардаро марамат кемри ду успетка ошава кадом успетка ошава сош 2011 гибрид ака бениҳоят қимат гуфтисам мошин мелиш камтар кор дора ба хайр айнеки зато мотор коробка кузов анабо чи гибридош зур айнеки нархи сами главни арзон ин нархое ки ма партисем да ягон зоти ҷо ин нарх 2011 гибрид намебинем бардаро ба ҳамин хотир лайкора бизанед солна уҷа дошта утилам дошта марамат дискачҳои стили XL свечам зур безключевой доступ да 14 дарои пеш марамат олай тараф бампери қафоро дидем ки ҷои дар расондагиам бардаром бампери қафо тарафш краска талабай тамом бардаро марамат дарои қафо электропакет марамат ҳолати салон потолокш тоза безключевой доступ 14 электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат старт-стоп климат контрол системаи музика JBL скаменко ҳар тараф лифт биё вардошака абиё мотор 2.4 гибрид бардаро масъалаи гибридҳош ака мега 100% ҳолати фартуки пешам нозада хулас я бампер пеш бампер қафоро краска мекунем не ки зато бурд мекунем дар оянда марамат рақамо нарх боша 78000 сомон боз муомила меша биё ака я тараф бесен ака дигам я чиза мо арзон гуфтем ҳама медавам мечаспа биё ака ма навора кунем ба ҳазур тамошо кунед агар намира ай сара 100000 гуфте сади чика пеш тона биям ака хулас нарх боша бардаро 78000 сомон боз муомила меша биё ака рақамо табгу 070 24 29 марава рақамо зер наводай занг занем успет кунен оштон ша кадоми успет шикарага даро боз як мошинчаи навбати нархҳои чиста баъди савдо баъди мошина мо ждат кардем арзон шава баъд ба навор гирифтесем нархи дастас аз 40000 поён кадом успет кад оша лайкора фақат шумо бизанед дути абёни солаш на чанд буд ака 99 сол барда солна ҳуҷҷат утил дора ака утилизатсия дошта солна ҳуҷҷат надора 6 моҳи дига ҳуҷҷат утил дошта фақат ҷои загрузкаи бампезне тана шакраска талаб нест бардаро неки нархи реали акай бе саҳар омадагира гарен қимат бахш акаҷон як тараф оҷибо марамат отсекои қафо кунуш нозада бардаро марамат ҳолати тараф неки зато нархша арзанда дастрас бардаро марамат ҳолати абшивко кандаги дайдаги нест марамат ҳолати салон потолокш тоза марамат ҳолати абшивко марамат ҳолати салон биё капо чои кака хулас нарх боша нархи дастас кадом успет куна оша биё абиё мотори 1.616 марамат ҳолати фартуки пеш нозада чашко кафидаги варид нест нарх боша 39000 сомон боз муомила меша биё рақамо табгу 901 03 02 82 марамат рақамо зер наводай занзан алоқа даброне лайкора обязательно бизане бардаро боз як ашкачаи биқагитон ёфтам мотори як гашти қаврға хати нархи дастрас бардаро марамат ҳолати тараф свет пеш бузор диска калпак солаш чанда яка 2006 сол солна уҷа дошта утилизатсия дора мотори сами главни як гашти қаврға байкора бизанем бардарҷоно ҳаракат кунем ҳами чанд ҳаракат мекунем мо як гуфти гапо бо мода мотиватсия меша ҳамқа дастгириҳо бо зур меша бо сиёмкора сахт мегадари қафо рӯшне салоншне ки тоза потолокш тоза уже ҳама дар ҳаракат рафтеса уже исус кадеса мошинашуна охири бозор шуда чӯда дари пеш электро ду тарафа мултирул круиз контрол автопилот коробка боша механик блокировка дар биё капоч акшо абиё мотор 1.8 қаврға оштон шава кадом успет куна ошава марамат ҳолати фартуки пеш нозада чанд сум партоим шакая нархи дастас бугу савдо шава чанд я чи арзон бугу ака 67
68000 сомон боз муомила мешавад. Биё рақамо табугу ака. 974 38 95 38 марава рақамо зер нода зан зан алоқа дабра медонӣ ки як ҳаш ис свет худаш 70 боло мешавад бардаро. Ассалому алейкум мардуми YouTube канали Топ Мошино ҳама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен. Ма ҳазор раҳмати калонтон мегӯям барои дастгирии беҳтарини шумо. Ба дастгирии шумо насиб боша рӯзи 23 октябр соатҳои 8 ба вақти Москва 10 шаби хидмон бардаро насиб боша финали нами шоҳҷоизаҳои шумо меша. Ҳамаи намиҳо шуморо интизорам бардаро. бе ниҳоят осон ай бисёри бардаро чипта харидорӣ кардагӣ нестанд. Чӣ хел харид мекунанд бардаро? Шогирд нигоҳ ки пеш нишонте шоҳҷоизаро нишонте 556 кунед бардаро просто эҷа ҷамъ кунед 556 320 салом бинависед чектона партен шумо автоматик иштирокчии бозии мо мешед. Дар ин бозии мо 3 та шоҳҷоиза ва 100 таи дигар конвертҳои пулӣ ай. Кадоме бардаро 10 дона чипта харидорӣ мекунад фарқ надора 10 донага чипташ нами шоҳҷоизаи мара ми сертификатчаи абёнира зад агар як iPhone 16 Pro Max дига айсоби канали ма дар шумо туҳфа мешавад. Дар бораи мошино як маълумотро метавон бардаро илтимос нагзаронед бо диққат тамошо кунед. Mercedes C-ка комплектация элеганс лабаҳои антиблик. ин состояние ки шумо дидесен хеле бақай пеши бозор омаено хайхто медоне ки чӣ хеле мошинои бақа мемонам. Комплектация элеганс 4 дараш электропакет задни шторка обогрев сидени комплектация бақагиша бардар дворникҳои пеша бинед дискачаҳои 210 кузов 4 диска балон пачка солона ҳуҷҷат дорад утилизатсия дорад дига чид мефора ба 45 см присайд ки нера. Дуюм шоҳҷоизаи мо Opel хетчбек бардаро. хетчбеки бақаги ҳами биё мошин агар чашкош варид кардагӣ бошад дар ҷои ҳамин матра 50000 сомон пулат метавон бардаро. Ба кадом хотир састани мошинам падарка нестай кузуфиш девонай бада 4 чашкаш пачка пеш қафош нозада салон хай клёнка печ дарои пеш электропакет гап хавар ишам ҳуҷҷати солона утилизатсияш қати. Инаи хай советский ки медонем бардорира барои балечикои советский мондагим ки хундарҷӯшам барои ҳаваё иш боша и гарени бача и бақаша бигем ҳамин ҳот чай бигем ҳамия нигоҳ ки размери дискош хитон медонем бардаро нами размерои 16 5000 сомон кам нестай. Размерои 16 дискои торс қати пачка хидм задагиём. лабаҳои хай кабучаи заводскоиш задагием бардаро ба кавоёи приора шток прибори электронӣ системаи музикаш таи 10000 сомон қариб ё 9 ё 10000 сомон дашидагия бардаро. полни сеслоя губкават шумализатсия ба 45 сомон шумо метавонед хели шоҳҷоизаро айма бурд кунед. Хулас медонем ҳама каса я дастгирӣ мекунем чанқа дастгириё зиёд меша ҳамқа хуба баъд бисёри бардаро ки чанқа мало мегира шумо безор кардем дар байни ҳамин рекламотон ҳамира мемонед бардар хидада маъқул набошем бидро отписатсия ки кадоме ки наомадай хиш омадай маранги акай хидмворӣ ҳурматш мекунем ба ҳамин хотир кадоме подписатсия кардагӣ нестед бидрони подписатсия кунед зангулачаи канал давсемонед нехел лайк шапака лайк борониш кунед. ҳаматон да омад насиб боша рӯзи 23 октябр ҳамата жида дорум. бардаро Toyota Mark X Zio бардаро нархи даста асос 2008 2008 сол таъриф ҷато шанхай солона ҳуҷҷат солона утилизатсия ҳақиқат утилизатсия срок надора бардаро я умрай ҳуҷҷатош солона буда утила мачиш танаш краска талаб нест. нархи дастрасай бардаро нархи як хундай Avante марамат як ерди чарх мезанем марамат ҳолати тараф маълум айне ки такси задагӣ нест мошин тоза дарои қафо электропакет абшико кандагӣ дадагӣ нест салонш марамат тоза ак бардаро потолокшам тоза багажа чуко мекунем без ключиҳои доступ 4 дар электроблокировка дар коробкаш боша автомат старт стоп климат контрол биё айда моторша нишонта кайф кунем ана гап сари анамуда я ҷои тозара меорес ки мардума пихнуд мекунем пагаи рӯзи мурдан дорем фикр намекунем биё капотои ко хулас абё мотор 2.4 бардаро фуки мошин нозада мошин сборка японка хичон тоза меша нақш боша 70000 сомон боз муомила меша биё рақамо тавго 3 та 1 44 95 3 та 1 44 96 02 марава рақамо зер наводай занзай алоқада бурем. бардаро BMW E39 варианти беҳтарин М пакет нархи дастрасай бардаро ин состояниеро медонем ки бардаро 55-60 боло меган не ки нархи арзон ва арзанда бардаро. рақамои акара зери наводаем барои BMW дӯстдоро бошен лайкора бизанем бардаро ина марамат як гизме бо фароша бинен линзадори хушруб да амивател фаруса тана шакраска талаб нест ҷош хай кантар тантарака старатса мекунем навор хуб биё бардо хай лабоиш трес гирифтага ба хайра марамат ҳолати абшикои қафо бампери қафо дугуруштела М пакети тоза
марамад як ҳолати салон шумо мебинем. И дарош маҳкамаира. Марамад ҳолати салон 14 электро, мебел салон, марамад комплектация зур автомат, кожни салон бардаро, марамад ҳолати салонои қафо. Потолоки аликантара, монитор калон, старт-стоп, климат контрол. Неки нархи арзанда. Биё ака капочак шо. Марамад як ҳолати мотор шумо мебинем бардаро харидоро боша, алоқа даброи нархи гарени арзон дастрас. Марамад авио мотор 2.5 буда яка. Авио мотор 2.8 ана 2.9 буда, ҳолати фардкупеш 19 чашкошам кафидаги нест. Нарх боша бардаро 49000 сомон, боз муомила меша. Рақамо табугу ака 900 41 01 01 900 41 01 01. Марамад рақамо зер нода занзан алоқа даброи лайкора обязательно фаромӯш накунед.